эмомалӣ раҳмон дар Москав дар мулоқот бо Владимир Путин гуфтааст, Тоҷикистон масоили марзиро бо Қирғизистон танҳо барои музокирот ҳал хоҳад кард. Мавқеи собити Тоҷикистон ба таъкиди президент Раҳмон аз роҳҳои сулҳу музокирот ҳал кардани масоили марзӣ бо Қирғизистон аст. Масоили марзии Тоҷикистону Қирғизистон дар ҳоле дар Москав баррасӣ шуд, ки рӯзҳои 28 ва 29 апрел дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон муноқишаи мусаллаҳонае рух дод, ки аз ҳарду ҷониб даҳҳо нафар куштаву садҳо кас захмӣ шуданд. Мулоқоти раиси ҷумҳурон рӯзи 8 май дар кохи Кремл доир гашта, оғози он дар ҳузури хабарнигорон ба бахши дигар пушти дарҳои баста доир шудааст. Дар гуфтугӯ бо Путин, президент Раҳмон ҳамчунон масъалаи бештар кардани парвозҳои ҳавоӣ миёни ду кишвар ва таъмини амнияти марзи Тоҷикистон бо Афғонистонро пас аз хуруҷи нирӯҳои низомии Амрико баррасӣ кардааст. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон хабар дод, ки Эмомалӣ Раҳмон зимни гуфтугӯ бо Путин аз вазъи амнияти Афғонистон пас аз хуруҷи нирӯҳои низомии Амрико аз ин кишвар ибрози нигаронӣ карда, хостори кӯмак дар таҳкими ҳифзи марзи Тоҷикистон бо кишвар шудааст. Президент Эмомалӣ Раҳмон ҳолати амнияти Афғонистонро таассуфбор ва сахт нигаронкунанда гуфта, ёдовар шудааст, ки марзи Тоҷикистон бо ин кишвар сарҳади ҷанубии кишварҳои узви ИДМ ва созмони паймони амнияти дастаҷамӣ ба шумор меравад ва ба татбиқи амалии қарорҳои дар ин ҷода қаблан қабул шуда таъкид кардааст. Ишораи президент Эмомалӣ Раҳмон ба қарорҳои қаблан қабул шуда ба ваъдаҳои Москав дар мавриди бо аслиҳаву муҳимоти ҷангӣ таъмин кардани артиши Тоҷикистон ва нирӯҳои марзбонии кишвар аст, ки ҳанӯз ба пуррагӣ иҷро нашудааст. Владимир Путин дар ин робита ба пойгоҳи низомии 201 Русия дар Тоҷикистон ишора карда гуфтааст, барои пурқувват кардани ин пойгоҳ ва артиши Тоҷикистон кор карда истодаем. Ба навиштаи хадамоти матбуот, Эмомалӣ Раҳмон дар суҳбат бо Владимир Путин ҳамчунон масъалаи муҳоҷирати меҳнатии шаҳрвандони Тоҷикистонро баррасӣ карда, ба зарурати бештар кардани хатсайрҳои ҳавоӣ миёни ду кишвар таъкид кардааст. Таъкид бар сари бештар намудани хатсайрҳои ҳавоӣ миёни Тоҷикистону Русия дар ҳоле аст, ки ҳоло ҳафтаи 2 маротиба танҳо миёни Душанбе ва Москав парвозҳои ҳавоӣ сурат мегиранд. Бинобар маҳдудиятҳои пандемия беш аз 1 сол парвозҳои мунтазам миёни ду кишвар баста шуданд ва муҳоҷирони кори тоҷик дар шароити сахтӣ қарор гирифтанд. Бо боз шудани ягона хатсайри мунтазами ҳавоӣ ва марзи Русия барои шаҳрвандони Тоҷикистон, муҳоҷирон ба нуқтаҳои билетфурӯшӣ рехтанд. Чуни 1 сол инҷониб аз бекорӣ азият мекашанд ва аксарият мехоҳанд дубора ба Русия барои кор раванд. Владимир Путин дар ин робита гуфтааст, бахши мухталифи иқтисоди Русия ба нирӯи корӣ ниёз дорад. Вале таъкид кардааст, ки Тоҷикистон ҳам аз ин раванд суди зиёде мегирад. Одамон кӯмаки хеле калонеро барои дастгирии оилаҳои худ аз Русия мефиристанд. Ба назари ман ин комилан як раванди мусбат аст, гуфтааст Путин. Эмомалӣ Раҳмон имрӯз бо даъвати Владимир Путин ба Москав сафар кард ва қарор аст фардо дар гашти низомӣ бахшида ба Иди Ғалаба ҳам ширкат варзад.